ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанан мошинои нав роҳӣ кардам ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. дар имза навор аст ки мошиное ки аз сератори Москва роҳӣ кардагӣ ва аз сератори Тоҷикистон ки бо нархҳои арзон. дар имза навор мо қабул кардем Шкода Октава ВАЗ 2109 аппарати сменблок мебурдагӣ астае, Daewoo Nexi 609 зур ва якчанта гов роҳӣ кардагӣ, говҳои арзон дӯстони азиз, Toyota Corolla 1 роҳӣ кардагӣ дӯстони азиз, Opel Sedan бо нархи арзон, ВАЗ 2106 бо нархи арзон, Mercedes-ҳои сечка объёмни ва Opel-ҳои асраҷи солои нав ва дӯстони азиз Opel сотка, яъне ки Opel Vectra без сотка ва дигаран мошино ки мо нархҳои арзон карда қабул кардем ва мошино ки аз сератори Москва ҳастанд ва аз Тоҷикистон ва якчанд рекламае ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем. خب دوستان عزیز، شما اگر خیلی چیزی که من نمبر کردم، اگر همین خیلی چیزی که برای فروختن باشه مرامت رقمو در روی اکران هست، میتونید صورت معلومات رو روی اکران رکلام میکنیم و کورس امروزه باشد 120 تومان و 50 درهم هست. ما باشد نهار امروزه را سر میکنیم تا آخرش تماشا کنیم مرامت رفتیم. میگذاریم با قسم اعلانهای امروزه. یکم اعلان امروزه ما دوستان عزیز است که آپارات سیمبل برای است که برای 1000 دانه قلاب دارد که کامپلکت ҳамагӣ мегӯяд ҳамин аппаратро мегӯяд 2 моҳ мегӯяд истода бурдагӣ мегӯяд тамом, яъне ки айсабе ки мегӯяд одам наёфтем барои коргар барои ҳамин аппаратҳо, яъне ки бо мефурӯша мегӯяд, яъне ки 2 моҳ мегӯяд истода бурдагӣ аппарати сменблок мебурдагӣ барои 1000 дона дӯстони азиз, яъне қулаб дорад. аппарати сменблок дӯстони азиз стеновой дӯстони азиз ва перегородочная барои плитка ва вибрапрессовой дӯстони азиз, прессовони бо сифати алокати истеҳсоли Россия дӯстони азиз, ай Россия мегӯяд овардагӣ мегӯяд, мақсад ки навай ҳамаш комплект ҳамаи чизош ҳастае. дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 105000 сомонӣ ки боз муомила дорад. 105000 сомон аст бо муомила дорад. ҳамаш комплект чизе ки дар ҳамин мақсад барои ҳамин сменблок бурорӣ дар кор астае, ҳамаи аппаратош ҳамаш чизош қулабош ҳастае. ҳамаш автоматики донад худаш кор мекунад, сайстераш мегӯяд беҳтарин ай. як рӯза то чанд ҳазора опшн мебуровардае. خب این رقم‌های تیسلی صبحشون 24 ساعت کار میکنه. در رقم‌هاشون واتساپ هم داره، قرار داره در ناحیه عبدالرحمن جومی. مرحبا دوستان عزیز، سراشنای زنگ زنید. میگذاریم بعد دی ماشین فروشی شکودا اکتاوا است. بعدرون که شکودا اکتاوی سال بریشش 2007 سال است که سوی فروش گاز بنزین است. از گازی اورچرام داره ماشین بعدرون در تریتوری مسکو و معلومات از این میگیم. объем мотораш 2 литра, коробкаш автомат, сайстани мошин мега беҳтарин ҳолат, балон нав дӯстони азиз, салон тоза, кондитсионер, электропакет ҳамаш қоидави мошина бадурон, чотка якдаста мошина Тоҷикистон ҳозир Россия рафтагӣ астае, дар Москва Тулузки областае. нархша мега 50000 мегем бо муомила мекунем. дӯстони азиз, мошин мега беҳтарин ҳолат дае. мошин айни ҳол дар Москва сайстани зур 50000 мега бо муомила мешавад. парамои рақамҳои ҳисобишон мегафон кор мекунад ва дар рақамҳошон ватсапа дорад. ин дӯстони азиз ҳам видеоша ҳам суратош астае. мошин мега ҳамаи шароито ҳамаи чизе ки лозимае ҳамин чора дорад, мақсад ки ҳамаи чош 100% ае. خب ягон саволтон боша, ягон маълумото иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин мошинча фаҳмида, шумо дар рақамҳошро занг занед, соҳибаш ба шумо маша фаҳмода метиҳанд. мошин дар Москва Тулузская област 50000 сомонӣ, рақамҳошро Россия WhatsApp 2007 сол, гази 4 ва бензинам дорад, моторш 2. сайсани чотка марамат, дигар маълумотро аз рақамҳо гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109 ҳастае. баъдон ки мошинои советски молодёжни соли 2006-2003 сол сӯфуриш газ бензин, объем мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мегӯяд мақсад ки ҳуҷҷат нав кардагӣ, дӯстони азиз, моторшам нав аст, дӯстони азиз, моторшам нав кардагӣ, сайзтари мошин мегӯяд, соза хай камтар косметически кор дорад. мошини хе дигар соза балон ҳолати кори дискови простои моторсоз ҳуҷҷат доштае. нархи мошина мегӯяд 9000 мегӯем бо арзон ҳам мекунем камтари дигар дӯстони азиз ва қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. бисёр не 9000 сомон камтар арзон мешавад, чунки срочно мегӯяд сум дар кор, ба ин хотир мошина арзон фурӯхтесиям. خب якумаш рақамҳои мегафон дасти ахираш 91 дӯстони азиз, дасти 91 ва дуюмаш рақамҳои WhatsApp ахираш 68 тае. خب ҳуҷҷат нав кардагӣ, мотор нав кардагӣ дӯстони азиз, сайстани мошинча чотка ва дӯстони азиз, мошинча молодёжни қарор дар шаҳри ваҳдат, нархаш 9000 сомон аст. бензин 2003 ВАЗ 2109 мошинои советски. خب кадомто ки мехарем, мақсад ки дигар маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳои поёмда гирем, срочна бо камтар ягон сомонша муомила мекунам. марҳамат дӯстони азиз, мошинчара соҳибша занг занем бо дигар маълумотша гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст. баъдон ки Toyota Corolla 1 афғонӣ
соли бори 6-2007 сол сӯи фурӯш газ бензин газ яровчорам дорад абиё мотор бадо 1.3 CPI мошин мегад мотор нав задаги астае 1.3 CPI мегад беҳтарин сон азиз коробкаш механикае мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мошин сон азиз яъне ки мошин нав краска даги аст нав ай краска буромадаги моторшам соза бо хайхтон маълумотша мегирен хоб балонш пачкай 4та 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад сон азиз мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румине ки территорияи калхозобод да балон пачка 5 моҳи дига ҳуҷҷат сон азиз мошин мега нав ай краска буромадаги ай хоб нархша мега 45000 мегем бо камтар муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи балхи сон азиз ва вариантҳои алиши ба ягон сечка ки ба мерседес алиши меша метавонем вариантҳои худона пешниҳод кунем хоб якта рақамҳои мега тисели тоҷикистон аст кор мекунад дар рақамҳошон ватсап ҳам доранд хоб дар рақамҳо шумо ки занг мезанед дар ватсап шумо занг занед бештар маълумот чакунед 45000 алиши ба сечка хоб инам хеле маълумото астае кадом маълумотша ки нафаҳмида бошед агар шумо харидор ки бошед занг занед соҳибшон ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд лайкора занед ва навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia аст баъдон ки сайсани зура бо ҳам яка ҳам мошини фурӯшӣ дора ҳам якчандта мақсад ки гови гусаладор кардааст ки хатиш ҳамаш фурӯхта мешавад говош арденне ӯз бо маълумоти Nexia мегем Daewoo Nexia светои сафед соли бори 6-1996 сӯишвориш бензини холия газа даги нестае мотор 1.6 литри простои дӯстон азиз коробкаш механика сайсани мошин мега чоткае мошин мега 4 та балон мега 80% дӯстон азиз салоншам тозака балоншам ҳолати кора дискови простои нархи мошин мега 19000 сомон аст бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи абдурраҳмони ҷомида 19000 камтар муомила мешавад якумаш рақамҳои TCL дасти ахираш 66 дуюмаш рақамҳои TCL дасти ахираш 26 ватсап дорад мошина мега омада мега аз пеш мега бо камтар муомила ва савдо мекунем мега срочан сон азиз ягон сумша бо арзон мекунем мега соҳибшон мега ки просто Россия мера мега сум дар кора мега бам хотир мега мефурӯшем мошинча мега хеле ки дасти як одамда гаштесае хоб боз мегзарем ба қисми якчандта мақсад ки гов аст бо гусалаш ки мақсад ки ҳамашон бо хеле гове ки шир метиҳанд сон азиз ишам фурӯхта мешавад якам гове ки шумо бинед гови мақсад гусала сурхи зард нархаш 10000 сомон аст қатъи гусалаш 10000 сомон хоб инаи дигареш аст сон азиз гове ки мақсад ки дар тараф сиёҳ бо гусалаш иш 12000 сомон аст инаи пеши фундаи будагиш аст инаш 8000 сомон аст бо ин якта гусалачае ки пеши тӯнакад аст инаш 6500 сомони аст дӯстон азиз хай бо қатъи соҳибшон муомила мекунед ино ҳамашон қарор доранд дар территорияи ноҳияи абдурраҳмони ҷомида агар кадомеша ки маълумотошро нафаҳмида бошед маълумотои ҳамин говора дӯстон азиз шумо занг занед ҳамаша ба шумо соҳибшон фаҳмода метиҳанд бо ягон сум муомила мекунанд дӯстон азиз ин гово мақсад ки саҳар дар сурат гирифтаги аст мақсад ки ҳоли шикамшо сер набуд яъне ки ай саҳар баъд намози бомдод мега сурат гирифта дӯстон азиз баъд ҷӯшидан яъне ки хеле фарбия ки созан обшин яъне ки бо ширам метиҳанд хоб марама дигар маълумотои пурра ва аниша аз рақамогири ҳам мошин ҳам говои фурӯшӣ мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдон ки мерседесҳои Benz C-класс сечка объёмни соли бори 6-1998 аст ки сӯифурӯш газ бензина объём мотораш 2 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошини хеле светои сиёҳ дискови рамашка ҳолати кория дӯстон азиз балонш ҳолати кория хоб хай дигар маълумотша нафтия то қад суми холе мегӯяд алиш палиш намешавад нархи мошина мега 53000 мегем бо хай муомила мекунем дӯстон азиз қарор дорад дар ноҳияи абдурраҳмони ҷомида хоб рақамҳои соҳиби сечка дар поён аст рақамҳошон мегафона кадоми шумо ки мехарем бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирен ва нагуфтам ки шумо дамагарам хали мошинои фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан барои реклама кардан боша марҳамат дӯстон азиз рақамҳои барои реклама кардан дар болои экран астае ватсап имо кор мекунад метавонед суратша маълумотшо мекунем мо реклама мекунем аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкотонро фаромӯш накунед гузорем ва навори моро то охираш тамошо кунед мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ аст дӯстон Opel Vectra B яъне ки Opel сотка соли бори 6-2000 сол аст ки сӯишфурӯш газ бензина объём мотори 8 литра коробкаш механикае сайсани мошин мега чотка ягон дард надорад дӯстон азиз мошин дӯстон азиз документошам нава мега дӯстон азиз мошинча мега чотка салоншам тоза бо дар навор дидесин хоб нархи мошина мега 44000 мегем бо савдо ҳам мекунем мега соҳибшон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе рақамошон аст мегафон 44000 сомони аст муомила савдо дар назди капоти мошин светои сафед мошин хай дар навор соза бо хай кадомтон ки мехарен маълумотша гирен
ва дӯстон азиз аз кадом температура ба шумо чӣ маркаи мошине ки лозима дар комментария мо нависед. Мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Шумо я лайки бепула фаромӯш накунед. Зане дӯстон азиз вас имконият бошад ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram ва дар дигар сайтҳо навора подилчаш кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra дӯстон азиз дар кузови хетчбек соли 2006-2003 сол сӯзишвориш газ бензин, мотори 6 литр, коробка механика. Мошина мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстон азиз мошина мега 2003 сол ҳастае. Мошин соза мега бо хай маълумот чагирен срочная тоқа суми холӣ. нархи мошина мега 48 та мегем бо хай қачон муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар пойтахт. рақамошон ҳастае TCL дӯстон азиз 48000 сомон ҳастае. хай расходи мошина нагуфтем. мумкин камтар лакаш сӯхтагӣ бошад дар навор ҳамин хетофтаса мумкин ки соягӣ ки мумкин сӯхтагӣ бо хайтон аниқ кунем. мо кадом намуди чизҳои фурӯшӣ бошад реклама мекунем. маъраматон азиз барои реклама кардани мо рақамҳои мо дар болои видео ҳаст. ахираш 20 WhatsApp-ош кор мекунад. хонаи заминаи квартира ягон аппарата чизе ки набошад метавонед роӣ кунед. мо дар видеои оянда ҳамин хел реклама мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Sedan ҳастае. бадронки Opel Astra F дар кузови Sedan светои вишнёви светои олучагӣ. соли 2006-1992 сӯзишвориш бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳолати мошин мегад хубае. хадавой мега созае. мотор сода дӯстон азиз. мақсад ки багажаш мегад камтара кор дорад. дӯстон азиз тарафи багажаш дигар маш сартификати ҳуҷҷат мегад дорад. хоб нархи мошина мега 17000 мегем бо камтар муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухта. дӯстон азиз диска пискам доштае. хай мошин 92 сола арзандаи 17000 сомон ҳастае. бо хай қачон муомила кунем. тоқа суми холӣ мегад арзон парзон намешавад. тоқа суми холӣ. хоб ака чанд қа муомилаш ахро рафта аз пеш бинем муомила кунем. неки илтимос мегад вариантҳои алишини суми холӣ. рақамош ҳаст TCL. хоб шахсони харидор ки бошед метавонед дигар маълумоти пураш аз рақамо гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае. бадронки ВАЗ 2106 ҳастае ки мошини созае. неки хай камтар мелич кор дорад. мошине ки созае. ВАЗ 2106 соли 2006-1982 сӯзишвориш газ бензин, мотори 0.7 литра мега соҳибшон, коробкаш механикае. мошин мегад созае. неки ҳолати хуби техникидаи 100% мерава мия мегад камтар хай касмеш кор дорад. 4 диска светои сафед мошина моика накарда сурат гирифтиян. тоқа суми холӣ. нархи мошина мега 7000 мегем бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Деваштиш. температура Деваштиш тарафи хуҷанди босонӣ мешавад. рақамошон TCL ае. хоб чихол пихол задага ҳастае. мошин мегад соза. фақат як моика мекунӣ. хай ада ҷош хали сарапина доштае. хоб ягон саволтон бошад ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин ВАЗ 2106 агар пурсидан маърамат шумо занг занед шумода ҳамаша фаҳмода метавонед. фақат одамони харидор ба мошин хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад маърамат рақами мо дар болои видео ҳаст. 20 WhatsApp имо дорад. метавонед роӣ кунед. мо реклама мекунем. ҳамин наворе ки буд ки мо пешкаш шумо кардем. дӯстон азиз ин буд навори имрӯза. то видеои нахтон гапонам.